салом алейкум ҳамҷоён азиз, аз они гурӯҳангуру маблағ имрӯз 20 августи соли 2024 мебошад. Қарор дорем дар ноҳияи Ҷайҳун дар лимонзори бародарамон Абдуқодир. Абдуқодир ҷон, хуш омадӣ ба гурӯҳангуру маблағ. Ана ҷураҷони ман гӯ ки дар чанд сотиқ замин шумо траншеи кандагӣ ҳастед? 7 сотиқ аст. Ҳар душ Не, ам якташ 7 сотиқ ҷо. Бидаш 14 сотиқ. Ҳамдорон азиз, чӣ хеле ки мебинед траншеи кандагӣ аст. Чуқури замини чанд метр кандагӣ? Болош 3, пӯл 1. 3 ба 1.5. 4.5. Ана ва деволам гирифтед, да? Камтар гвайна. Замин камтар кулон буд, то девол гирифтем, боло ронашам. Ҳамдорон азиз, бинед чӣ хел сохта шудааст. Мана сотумои калон зада шудааст. Болаш трубаҳо гирифта шудааст, сим гирифта шудааст барое ки клёнкаш насб биравад. Траншеро ба кадом мақсад мекунед? Ба мақсаде ки гарм биёяд, да, зимистон. Зимистон шумо инҷа алов намекунед? Намекунед, умуман алов намекунед. Соли ки хунук омад, хунук зада буд инҷа? Не, плюс 0 градус буд, градус незада гирдем. Хунук назада ме? Ана унҷа плюс 0 градус. Ин чанд сола лимон аст? И 2 сола лимон шуд. И баракалло. Ҳамдорон азиз, мана бояд мо ёд гирем, барои чи ман амина нишон метиҳам ки барои ки шумо ёд гиретон. Мана бинед дар чуқури 3 метр кардааст, траншея кандааст. Ира экскаватор қади хокашо баровардетон. Ин меҳнати бисёр кардаам дар инҷа ва чӣ хеле ки мебинед соли 2022 ба 23 хунукӣ сахт омада буд, хунукӣ назадааст. Имсола чанд сола шудам? 2 сола шудем. 2 сола ё 3 сола? 2 сола лимон танем. Не, шумо чӣ метиҳед ки ин қадар амалаш? Хайна. Чӣ дорад дар он? И пору, мусору, ҳамин чизе ҳаст мо гирифтагем. Мобайни ҳамин пури пору ҳаст. Чуқур буди вай танем. Баъд биёгумус ҳам истифода бурдед? Даи пиштиёшу биёгумус бурдагем. Дар бехи решааш? О, ҳамин пиштиёда мо биёгумус рехтагем, дар ҷои нитрамафус шухӣ кардагем. Чанд қадари биёгумус рехтед? Як 10 қоб дар ҳамин рад рехтем, дар ҳамин транш. Ба ҳар як 10 қоб рехтед. Ҳамдорон азиз, бинед да ин чӣ қадар намои хуби лимонро бинед. Як камбудӣ дорад ки ҳамин тортанак, ин куштани қинд аст. Мана як наздиктар биёред да. Мана тортанаку белакрилка аст, мана шапаракҳои сафеда бинед да пур. Ина хай дору задан дар ҳар ҳафтаи я бор омад занед. Гарм буд, мо ёро меканем акайҷа. Ину натинам, ёро меканем, айсо ки ҳавои гарм буд, мо ёро накандем. Наркин ёро меканед? Ёро меканем. Ана вайшо канам ман ҳам хел. Бале, бале, мо меканем. Ёли ҳам канда мешавад. Ҳам хел наркинро меканед? Меканем. Агар ки навда дар кор шуд, ба наркинро истифода мебаред, навда мекунед ҷои дар кори дам рӯй мекунед навдагишта. Ҳамдорон азиз, мана боз як дарси дигар барои лимонпарварон 3 метр чуқур мекунам. 3 метр. Дар маҷмӯъ 4.5 метр. Дар маҷмӯъ 4.5 метр. Бале. Вай девола инҷа нишон додӣ ҳамаша? Бале. Вай девола бини баландия бини. Баландӣ ин чанд метр аст аз замин ҳамин баланд то баланд? 490 мобайнш аст центраш. 4.90 мобайнаш. 5 да. 360 шетошам. бениҳоят баланд хушрӯ кардан ҳавои ина бинед мана лимоноаш. Инҷа бӣ Назирхоҷаҷон лимоноа нишон те. ин лимонака бинед чӣ хел бастагӣ аст, чӣ хел хушрӯ бастагӣ аст лимонояш. Имсол якум сол аки лимон мегиред ба гумонам. Инҷа биё Назирхоҷаҷон. ин лимонро бинед. Форина 300 кило дода буд. Форина 300 кило ин сол тонна метиҳад ба гумонам, а? Мана бинед. Инҷа нишон тед. Она унҷа бисёр бастагӣ ҳаст. Шумо ҳар ҳафта дору мезанед ҳараша, не а? Мешӯед? Шапараки сафеда чӣ кор мекунед? Боз заҳр нозада илоҷ надорем. Ой, заҳр нозада илоҷ надорад ин. Ина заҳр задан дар кори шапараки. Аввал мешӯем, баъд заҳр мезанем. Инаи киви мекунам ҷи. Не, киви нест. Не, ҳамин хеле мекунад. Аллакай хурд аст, аллакай хурд аст. Хурда. Ина бинед чӣ хушрӯ бастагӣ. Устод, вақте ки градуси ҳаво шабона ай 30 градус поён мешава, баъд ҳамин белакрилика сар мешава. Пайдо мешавад. Бале. 25, 26, 27. Бале, не, 20 ҳозир шабона 20 градус шудеса белакрилика буромада. Мо ай таҷрибаи ҳамун лимон. Як деҳқонам гуфта буд ки дар белакрилика дар градуси 20 то 30 градуса пайдо мешава. Асир ай боло намешава, поёнам намешава. Ина
шуштаги ҳастан, ин доғи шуштаги ҳасту. Белокрилкам ҳаст, неки пур аст белокрилкатон мана. Не, я задан накун. Ина ҳатман задан 17 рӯз пас задан накун. Заҳхимикати муқобили белокрилка задан дар кор. Мана инҷа биёда. Инҷа бинед чӣ лимоно бастагӣ аст. Ина бинед, нишонти. Ина бинед. Ва и этаж бастагӣ аст. Қатор қабат бастагӣ аст, дидед? ин дар ҳақиқат дар афташ метобад амихе нобаста дар даруни баргу ина бинед чӣ бастагӣ аст. ана Абдуқодирҷон, яъне ки шумо инҷа пору мерезед, поруи ҳамин гов? Пору ҳамин гова мерезем, бале. Нопусида ҳам хел ваяша мерезед? Тараша мерезем, қоқша Тараша. мерезем, бале. Побел мекунед? Побел мекунем, об метавонем. Об метавонед. Инҷа оби лап мекунед ё ки пури об мекунед ҳаминҷа? Об доред? Ҳам об смена хата меша. ҳамдурон азиз, дидед ин таҷрибаро ки байни қаторову байни лимоно чанд шинодагӣ ҳастед? 4 ё? Тавиш 3. 3 ба 4. манам ҳамин тарафдори он будам ки 3 лимонро шинонанд, чунки 3 шинонанд мана ба якдигариш нав наздик аст, ба якдигариш намедурояд ва беҳтарин мешавад. Одамон бисёр ду мешинонанд, ду зичи бад аст. 3 ба 4 ин беҳтарин аст. Мана 4 мубайнаш дидед, ба ҳазур рафта мебиёянд, 3 аллакай мубайнаш пур шуда истодааст. ҳамдурон азиз, ана дар бораи лимонпарварӣ бо чӣ гӯям? Бо чӣ кор мекунед шумо? Оидаи лимонпарварӣ Ҳеҷ мешӯем, заҳр мезанем. мешунед, заҳр мезанед, пору метед. ин ягон касал намешавад, ба касалу душор намешавад. оли абреска накардед? Як бор кардем. Абреска чизашро абреска мекунед? Шумо тоқа мекунед дар Дурунша камтар тунук мекунем. дуруни намед тунук мекунед, да? Дуруст? Дуруни намед тунук мекунед. Одамо тунук намекунад, баъд ранги хокистар булӯям пур мешавад, да? ҳамдурон азиз, бисёр лимонхонаро рафтам, умуман абреска надорад, умуман буриш надорад. ҳамин болои якдигараш хоб аст, хокистар бурин шудааст. мана бинед барги ина бинед, сараш дар накардааст. ягон хокистар нашудааст, ягон касал нашудааст. ин лимон умуман якам тарак нигоҳ кунед, касал намешавад. турширо чӣ намегирад. вақти шуштан дар об ягон чӣ хуш мекунӣ? Айна хуш. айна хуш мекунед. Айна мерезем, компресс хати мешӯем. мана компресси давлени хати. Бале. давлени хати айна хати мешуштиянд, бинед чӣ хел тоза, озода. чӣ хел тоза озода аст. устод дар мо собуни сиёра обакиш нестай, агар не ӯ хуб ай. ҳа собуни сӯям дар об баъд безарар ай. мағзува карда занед, безарар асту, лекин безаҳр химикат ин шапараки сафедро кушта намешавад. аниқ медонам ман. Бале. барои ин заҳр задан дар кор, моспилан ёки омайт ёки вертимек занед, ман ҳамин чиза зада куштан дар кор. фаҳмидед мана? ҳамдиёрон азиз, дар паноҳи худо бошед. мана дар бораи як лимонам ба шумо гапзанон кардем. худо хоҳад лимон дар тоҷикистон имсол фаровон мешавад. соли гузашта қиматтар буд, имсол арзонӣ мешавад. бигузор дар ватани мо арзонӣ шавад. ҳамдиёрон азиз, дар паноҳи худо бошад. худо нигаҳбони шумо бошад.